Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Knockout TG қарор дорем ва мо дар бораи муроҷиати лоиқ ба мухлисон ва хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шута чӯя дам кунем, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Сар мекунем ай Ҷастин Гейҷи. Ҷанговари амрикоӣ Ҷастин Гейҷи дар бораи шикасти худ аз Ҳабиб якчанд сухан кард. Ӯ гуфт ки шикаст хӯрдан аз дасти Ҳабиб ба ӯ як қувваи илҳомбахш метаҳад дар ҷанг бо Майкл Чендлер. Хотиррасон мекунам ки Гейҷи бо Чендлер дар турнири UFC 268 рӯзи 7 ноябр дар Нью-Йорк вомехӯранд. Рекорди касбии Гейҷи 22 ғалаба ва 3 бохт мебошад ва албатта вай мехоҳад рекорди худша зиёд кунад. Суханҳои Гейҷи пеш аз ҷанг: шикаст хӯрдан беҳтарин мотиватор мебошад. Ана барои чӣ ман дар формаи беҳтарин баромад мекунам, чунки баъди шикаст хӯрдан хеле усулҳоро айхид кардам ва ман фақат ба мураббии худам мегӯям ки ман бояд бисёр машқу тамрин кунам. Бохту шикаст барои ман бор ин ҷанговаро и беҳтарин илҳомбахшай. Ман мехоҳам исбот кунам ки ман ай Чендлерда дида беҳтарам, аммо барои ира исбот кардан ман бояд бисёр машқу тамрин кунам. Ман тамоми умрам мақсади чемпиони UFC шидан қатъи сарф кардам. Хотиррасон мекунам ки Ҷастин Гейҷи охирон бор бо Ҳабиб Нурмагомедов моҳи октябри соли 2020 дар турнири UFC 254 вохӯрда буданд ва дар раунди дуюм аз уқоби доғистонӣ Ҷастин Гейҷи бо усули буғӣ кардан шикаст хӯрда буд. Худи ҳозир ҳам Чендлер ва ҳам Гейҷи барои камарбанд ҳаракат мекунанд. дӯстон, шумо дар ин набард кира мухлисӣ мекунед? пешгӯии шумо барои мо хеле муҳимай. фикротонро дар таги ҳамин видео нависед. аллакай фарду реванши аср миёни ду ҷанговари рустабор Владимир Минеев ва Магомед Исмаилов баргузор мешавад. ин реванша бисёриҳо интизор буданд ва ягон намуд ҷароҳат монеаи ин реванш шида наметонад. аммо гап сари ин меравад ки Мага баъди ин ҷанг корномаи варзиши худша ҳусни анҷом бахшиданиай. ӯ дар мусоҳиба ба хабарнигорон чунин гуфт: ман боварӣ дорам ки мо 5 раунд пурра ҷанг мекунем ва ман бовар дорам ки баъди панҷум раунд дасти маро боло мебардоранд. баъд аз ин ҷангҳо дар сари ман фақат як фикрай корномаи варзиширо нуқта мондан. аммо вақте ки дохили толори варзишӣ мешавам, мефаҳмам ки ман бояд ҷанга давом тиҳам. мебинем ҷанг чӣ хел мегзарад. хотиррасон мекунам ки реванш миёни Владимир Минеев ва Магомед Исмаилов рӯзи 16 октябр дар Вов аренаи шаҳри Сочи баргузор мегардад ва мо шуморо як реванши хуб интизорай. дар комментария ҳатман навис кира мухлисӣ мекунӣ, Минеев ё ки Исмаилов. мо боша давом метем. ҷанговари тоҷик Лоиқ Раҷабов ки шаби 27 ба 28 октябр дар финали Гран-при PFL 2021 бар зидди Рауш Манфиё ҷанги худша баргузор мекунад, ба тамоми мухлисони худ муроҷиат кард. ӯ дар саҳифаи расмии инстаграми худ чунин нависонд: салом ба ҳама, 27 октябр ҷанги ма дар финали PFL барои камарбанди қаҳрамонӣ дар вазни сабук баргузор мегардад. мехоҳам ба диққати ҳамаи шумо расонам ки ҷанг дар ҳузури тамошобинон баргузор мешавад. бо ҳамин хотир ҳамаи шуморо дар арена интизорам. финал дар меҳмонхонаи Семиноли Хардкор Отель, штати Флорида баргузор мешавад. айни ҳол Лоиқ Раҷабов дар марҳилаи вазнпартоӣ яъне весагонка қарор дорад ва ба тарзи ҷиддӣ машқу тамриноша давом додистад. хотиррасон мекунам ки Лоиқ Раҷабов бояд 11 килои дига вазн партояд. худи ӯ чанд рӯз пеш ин суханҳоро дар прямои эфир гуфт. касоне ки прямои эфирро тамошо кардагӣ нестанд, барои шумо ссилка дар описанияи видео қарор дорад. метавонед дар омадахтон тамошо кунед. рақиби ӯ бошад Рауш Манфиё дар даври нимниҳоӣ ба рақиби амрикои худ Клей Коллард бо қарори яковузаи доварон дастболо гардид. ҳамакнун ӯ низ чанд рӯз пеш фикроша дар бораи чусту чолокии ҷанговари мо Лоиқ Раҷабов дар мусоҳиба баён кард. ссилкаи мусоҳиба дар описанияи видео. ба ҷанговари тоҷик бародармон Лоиқ Раҷабов ғалабаи хуби беосеб, асос бе ҷароҳат марҳилаи вазнкашиву вазнпартоиро паси сар карданай. албатта ман боварӣ дорам ки Лоиқ дар вазни сабук қаҳрамон ва соҳиби $1 миллион мегардад. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? фикротонро дар бораи Лоиқ дар таги ҳамин видео нависед. шахсан ман худам комментариётонро мехонам ва беҳтариношда лайк мемонам. мо аллакай дар бораи омодагии Лоиқ видеоролик омода кардем ва боз як тӯҳфаи дигар танҳо барои обуначиҳои шабакаи Knockout TG дар бораи ҷанги дар пешистодаи Лоиқ промо омода кардем ва ба наздикӣ пешкаши шумо мегардонем. барои ҳамин ба шабакаи мо яъне Knockout TG обуна шудану зангулачаро нокаут кардана фаромӯш накунед, то ки аз видеои навбатӣ бехабар намонед. раҳмат ки видеоро то охирша тамошо кардед. то видеоролики навбатӣ, хайр.